Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, бародаро. Ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Чӣ хеле ки номи видеоро дида шумо даромадем, ман ҳозир ҳаракат мекунам максимально оддӣ карда фаҳмонам, чӣ хел мо дар Яндекс аз 150 то 200 ҳазор, шояд даже зиёд кор кунем. Баъд аз тамошои видео, агар шумо ҳамин қонуну қоидае, ки ман мефаҳмонам, истифодаш барен, результата мебинед ва иншоалло 150 ҳазор кор карда ба модарҷон равон мекунед. Ман ҳаракат мекунам тоҷикӣ оддӣ карда, кӯчагӣ, бачагӣ, адабиш карда фаҳмонам, ки чтобы пурратар фаҳмо шавад, ба савол намонад, бародаро, якдигарфаҳмӣ бошад. Вақте ки ман ягон сухана камтар неправильно бигем, нодуруст, нодурусти не ки мисол ягон гапи безеб кати, не, но иншолло ки дар давоми видео шуморо хубтар мефаҳмед. Бародарое ки дар Яндекс кор мекунед, шумо прекрасно уже системаи кории Яндекса медонед. Як плюсу як минус дорад. Плюс ай Яндексай, минус ай тоҷикоай. Биёед, честно шавем, бародаро. Ай тоҷиконе, ай одамизод бигирем, барои чӣ ки дар любой миллат ҳастанд. Ман ҳозир мефаҳмонам. Плюси кории Яндекс ҳамияе, ки свободный графикай. Свободный яъне кадом вақте хоҳен, ҳамон вақт мебироен, кор мекунед, фарқият надорад: доставка, такси ва дигару дигар. Правильно? Шумо пага выходной мехоҳед, пага кор намебироен. Як ҳафта выходной мехоҳед, як ҳафта кор намебироен. Як сол намехоҳед, як сол намебироен, бо медироен, кор мекунед. Зур, не зур? Ховда мемонӣ, дер мекунӣ, штраф нест, увольнения нест. И беҳтарин чизе, кор кати совмещать карда метавонед, яъне дигар кор кати. Шумо студентен, метавонед совмещать кунед: доставка, такси. Шумо дар ягон ҷой просто ақиби кору бори зиндагитонем, просто бега метавонед 2 соат бироен, кор кунед. Беҳтаринай, не? Беҳтаринай. Ва минусаш, минуси моай: тамбалӣ мекунем, мо худмона контролировать карда наметавонем. Бовар кунед, ман ҳозир то что шумо да мефаҳмонам, ягон чашмбандӣ надорад. Бовар кунед, оддӣ, чизи простое. Агар ҳамира соблюдать кунед, шумо 150, 200 ҳазор кор мекунед. Биёем, бародаро, дур намерем. Шумо ҳамчун як ронанда, ягон оила дада, семейный водитель, ё ки дар ягон талабаи мактаб, школьный водитель, мисол, дар Москва мешавад да ё ки Санкт Петербург, фарқияте надорад. Шумо определённый графики корӣ доред: аз соати 8-и саҳар то 8-и бега бояд кор кунед. Дар як моҳ ду ё се выходной доред. Ҳамин тоҷикои мо, падарашон дар раҳмат, кам мегиранд выходной, бисёр ҳолатда, барои ки мо коркунӣ омадаем. Урусоам 10-та выходной мекунанд, шанбе бозору 8 рӯз мешавад уже дар як моҳ. Хоб, вақти 3-4 рӯз выходной доред шумо, мешавад, одамия як бор хоб да мемонед, дуюмбора шумо худтон да позволять намекунед хоб да монед, барои чӣ ки штраф мекунанд, увольнение мекунанд. Худаш ҳамин любой достойный одам да неудобно мешавад, вақте як каса подводить мекунӣ. Дуруст, дуруст. Мо определённый графикати строго кор мекунем, ҳурмат мекунем, дигару дигар. Чӣ ба мо ҳамин системаи корира дар Яндекс истифодааш намебарем? Анами ошибкаи калони мо астай, бародаро. Барои анами мо 150, 200 ҳазор кор намекунем. Баъд комментариҳои мада менависем, ки Абдуғафур, ту хайп хабидестӣ, моро дурӯғ мегӯӣ, хе кор карда намеша Яндексда. Агар ман хайп мехостам, ман дигар видео ба навор мегирифтам шумода. Бародаро, алҳамдулилло, то имрӯза прозрачно омада, прозрачно мерава видеои ма. Просто ҳамира бояд шумо соблюдать кунед, ҳамин қонуну қоидае, ки ман фаҳмондаистам. Чӣ хеле ки дар як ҷои дига кор мекунед, определённый график, шумо бояд дар Яндекс ҳамин хел кор кунед. Ё ки биёед, анаки кӯчагии тоҷикиш гирем: телефонбозитона кам кунед, ҷурагаритона бас кунед, арӯсбозӣ, хешу табору дигару дигар. Шумо коркунӣ омадем. Ман намегӯм хешу таборӣ накунен, ҷурагарӣ накунен, не, хел не, но в меру, гуфти урусо. Ҳар чиз худашта ҷо дора, вақт дора. Як ҳафта шумо график кунед, як ҳафтада, мисол, ай рӯзи душанбе то ҷумъара кор кунед. Шанбе кор кардем, бозор выходной ки мерай, пеши ҷурат мерай, пеши хешод мерай, арӯс мерай, киҷо мерай, мисол. Правильно? Ак ман намегум брен арӯс бозӣ кунед, ман мисол овардестам, илтимос, дуруст фаҳмед. Мо рӯзи дароз хумон соати 10 хоб мехезем, 10, 11, это ещё нормально, а так соати 12 мехезем, як заказ мекунем, намекунем, рӯзи дароз телефонбозӣ ҳамхе мондагӣ боли созай. Ма пома ихе мондам, як хело пошон айтреза мебурам. Инстаграм, Тикток, Ютуб, рӯзи дароз группа Ватсап, группа Имо, ҷуроҳо кати, хешу табор кати, ха-ха-ха-ха-ха, рӯз бегаҳ мешавад. На самом деле рӯз бегаҳ мешавад. Биё, мардак, орина честный шавем. Бо агар раваду хай линия мебироем ку, заказ да дорем, гап зестем ё ки Инстаграм даштагим, ҳам заказа метия ку. Ҳама любой таксист ду телефон дора, заказ отменить мекунӣ, меги: хай, иша отменить кунам, иша отменить кунам, иша отменить кунам. Исодагӣ шинохтен худтона. Биёен, мардак вори қоил шавем, бародаро. Баъд, конечно, хеле да шумо сум кор намекунед, конечно, хеле да сум кор намекунед. Е, мегӯян, шумо дурӯғ мегӯем. Мо дурӯғ намегӯем, просто шумо кор намекунед. Бародарое ки ҳастанд, кор кардесиян. Унаву ёру рафиқу ҷуроотона адил намонен. Дурӯғай ҷурабозитон, дурӯғай арӯзбозитон, дурӯғай гаштантон, дурӯғай хешу табортон даже дар кор шавад, дурӯғай. Омадӣ, кор ку, бародар, кор кунед. Ҳар як чиз худашта вақту соат дорад. Шумо коркунӣ омадед. Падару модар, зану фарзанд, ёру бародар дар Тоҷикистон интизорай. Ҳамо бошун рӯзи дароз ва уҷа ва уҷа, иш занг мезана, биёбар, уш занг мезана, биёбар. И хел нест. Кор кунед, бародаро, вақту соат дорад. Як бор бурдум, ду бор бурдум, се бор бурдум, дофи дига такси файрод кун, мана ғам нате. Бояд хафагарӣ нашавад. И ҳаёт ҳамин аст, ҳаёт ҳамин аст. Шумо график монед хутонда. Ина мисол, дур намерем, агар дар ҳамон ҷое ки шумо ронандаен, семейный водитель, дар оҷа ҷуръат зан зана рафта наметавонӣ ку. Дар ҳамин ҷа ҳамихе карда мешавад. Бародарҷон, ман бояд кор кунам, илтимос, бахшиш. Не, шумо як бор, ду бор равен, як бор, ду бор корҳои срочный дар равен, бародаро. Ман намегум нарен, илтимос. Иҷаша шумо мара дуруст фаҳмед, бу надорен комментарияда як гала гап кунен. Не, ну вақте ки бефоида ба фоидара дар на дар назар дорум, ҳар рӯз инами иҷа бирам, бигардам, уҷа бирам, кати кор намешавад. Ӯ ҷурагаритону гаптон дурӯғ. Ун ау гап мезананд: «Эй бародар, мо та мекунем, родной мая, пиштета ҷон маметон», мегӯянд ку кӯчагӣ кати. Дурӯғай. Ҳамо ҷон маметон мегуфтагиш якум мо шуд, проблема да зади, мегриза, мерава. Дар иҷа фақат Аллоҳ, такя ба Аллоҳ кунен, дилда фақат Аллоҳ гирен, тамом. Кор кунен, намозотона хонен, зиндагитона пеш барен. График составить кунен аз соати 6-и саҳар то соати 12-аи обеда. 6-и саҳар шумо уже бояд линияда бошем. Вақти 6 саҳар баромадем, чанд заказ аэропорт мегирем, бародаро. Бародарое ки дар Москва қарор дорем, хитон прекрасно медонед, туда обратно кардем, пули аренда, пули, мисол, бензинтон мебирояд. Ва агар мошина хитон бошад, бо хубтар. То обеда шумо 4-5 ҳазор кор мекунед, бозӣ карда 3000 100% кор мекунед, лекин зиёд 3000 и минимума. Аз 6 саҳар то 12 3000 бозӣ карда кор мекунед, а так 5000, 6000 кор карда мумкин. Бо баъд аз обед, обед шуд соат 12, ближайший заправка мебинед, чойхона мебинед, мисол, ё ки масҷид меред, ё ки хонатон меред. Ним соат вақт доред, мерен, таҳорат мекунед, намозтона мехонед, ё ки таҳорат дошта бошед, намозтона мехонед, обед мекунед, бо линия бароед, бо то бегаҳ кор кунед. Як моҳ ҳамин график кати кор кунед, шумо 150, 200 ҳазор кор мекунед, даже 300 ҳазор кор мекунед. 300 ҳазор, конечно, и дар ҳолате ки шумо мошини хитонай, комфорт плюс ё ки, мисол, бизнес. Илтимос, дуруст фаҳмед. Ман гуфтам 300 ҳазор, мегӯям, ту вообще бешини бад гирифтӣ. Меша кор карда, хайб, ну, условия, чизои хушада, мошини худат боша. Мошини аренда кати, комфорт плюс да шумо 200 ҳазор кор мекунед, бародаро. Кор карда мешад ҳамин чиз, просто мо тамбалӣ мекунем. Якташ ман худам, ман ҳами хел будам пеш. На самом деле мегаштем иҷа, уҷа, вағ вуғ гуфтан, ну, дар кор нест. Ҳама чиз дар дасти худтон, бародаро. График кунед: аз соати 6 саҳар то 12-ра кор кунед, ай 12, мисол, то 1 обед кунед, намозтона хонед, аз 1 бо то 6, 7 кор кунед. Ё ки агар мондаи бад шудед, обед то асра дам гиред, ай аср бароед, бо то хуфтана ё ки баъд ай хуфтан кор кунед. Як моҳда шумо баъд результат ам мебинеду, баъд комментария мекунед, раҳмат мегӯед. Бародаро, ҷурагазӣ, ёру рафиқу дигару дигар чизотона тамом монед, бас, рафт, это уже прошлое, бародаро. Кор кардан дар корай ба мегӯянд кор нест, дурӯғай, фиреб мекунанд. Бародарое ки дар доставка ҳастед, бародарое ки дар таксӣ ҳастед, боз мегӯм, бародарое ки монда мешед, бо гуфтаи хитон, ман намегӯм ки шумо дам нагиред. Не, ну, бисёр ҳолат дар ман аҳамият метавам. Ай сар то обедам мебироя: «Ман монда шидам, э, ман хӯрам». График кунед, графиктона вайрон накунед, вовремя хӯрем, вовремя хезен, як режим кати. Ҳоли шумо азоба надидем, шумо ҳоли азоба надидем, бародаро. Азобе ки бародарои тоҷик мекашанд, мисол, стройка да, заводо да, дигару дигар. Бечора барои 2000 рӯз дошта, ай сар то бега смен дар пушташ, шашум этаж мебироя, мефурӯя. Хай, ози нархҳоро, худо ба шукр, бардоштиян 3-4 ҳазор. Ай сар то бега равен, унаода фаҳмонед, чӣ хел шумо монда шиден за рулём. «Ман бирам пеши ҷурам, ман монда шидам, иҷа бигардам». Ту иҷа дамгирӣ омадӣ ё коркунӣ омадӣ? Ман намегӯм ки худтона бикшен, но график составить кунед, баъд шумо ҳамун пула кор мекунед. Бахшиши зиёд, чӣ хеле обидно набошад, но ман чизе ҳаста, дидагим, ҳамуро гуфтестам. Ай рӯи таҷрибаи корим, ай рӯи таҷрибаи зиндагӣ, ман кардам ҷуракбозӣ, гаштам, дигару дигар, ҳамуро ман шумода гуфтестам. Он чанд соло пеш буд. Ман дигар бародароро ҳозир мефаҳмонам, як хелаш гӯш мекунад, як хелаш гӯш намекунад. Дурӯғай. Ҳамун бародаре ки аз барои Аллоҳ гуфт, падар шарамад, ана вай хубай, ӯ дигарош ҳамаш дурӯғай. Ҷурагарӣ ки аз барои Аллоҳай, ана моай фақат, тамом. Бо ҳамурам як хелшам аз барои Аллоҳ мега, бо выгода ша мекова. Худо бахшамона. Накунен, бироен, кор кунен. Ина биё, составить кунед график, як моҳ ҳамин система кати кор кунед, як моҳ пас результата, иншоалло, бародаро, шумо мебинед. Ман коротко дар охир як бор дигар мефаҳмонам: аз соати 6-и саҳар то 12-ра, ай 12 то бега, мисол, 12 то 1 обед мекунед, ай обед бо мебироед. Бо баъда як вақти муайян, бародарое ки кор мекунед, шумо уже, кӯчагӣ гирем, гурги кӯча мешед да. Мисол, уже медонед, мефаҳмед, кадом вақт хубтар мешавад, кадом вақт не. И стандарте, то что ман фаҳмондаистам, чунки бояд бародарое ки сменаи шабда кор мекунанд, бародарое ки дар ҳақиқатан ҳастанд, ай обед то саҳара мебироянд, кор мекунанд, ин хелам ҳастай. Но и баъда як вақти муайяне ки шумо уже процесси кора хела ёд гирифтед, медонед, ки ҷо чӣ хелае ва дигару дигар, шумо дар кадом хел хубтар мешавад. Но ба як иҷа омадана шумо бояд ҳамин стандарт кати кор кунед, сум кор кунед, хона равон кунед, зиндагиро пеш баред ва дигару дигар. Дар тарифи эконом, бародаро, вақте ки мошин аренда бошад, шумо 100 000 бозӣ карда минимум кор мекунед, зиёд даже 150 ам метавонед. Бародарое ки дар комфорт ҳастед, комфорт плюс ҳастед, шумо 200 000 спокойно кор карда метавонед. Дар Яндекс 150 000 бозӣ карда шумо кор мекунед, зиёд даже. Бародарое ки дар мошинои хутон ҳастед, комфорт плюс да, бародарое ки дар эконом ҳастед, бародарое ки эконом да, шумо 200 000 кор мекунед, кор мекунед. Бародаро, серьёзно, ҳама чиз дар дасти худтон. Бародарое ки дар комфорт плюс ҳастед, комфорт плюс 200-250 ҳазор кор мекунанд. Бародарое ки дар бизнес ҳастанд ва ё 300 000 кор мекунанд, комфорт плюс дам ҳастанд, 300 000. Ин нархҳое ки тозаанд, бародаро, нархҳое ки тоза ҳастанд, ман шумо да гуфтаистам. Ман ай ҳаво нагирифтаистам, ай хел ягон чи хеле на баҷо кардастам, на ягон чи добавить кардастам. То что дидам, медонам, гуфтаистам. Аренда бошад, шумо минус мекунед. Мисол, аренда озӣ қариб 60 ҳазора, эконом 1800 додисиян. Арендара меспорӣ, ғайр аз аренда, мисол, шумо 100 000 бозӣ карда кор мекунед. А мисол биёрем, агар мошини ахтон бошад, шумо уже 160 000 кор кардед, 200 ҳазорам кор мекунед. Ну, конечно, барои камтар худтона азоб медиҳед. Комфорт плюс ё ки дигар дигараш, ман хидма бикшам, ман намегӯм худтона бикшем, бародарон, но график. Ягон камбудӣ бошад, нависед, бародаро, иншолло, ман ислоҳ мекунам дар оянда. Ана як чира ман ба қайд мегирам: ман ҳамин видео ки кардам, бояд як ҳафта пеш мекардам. Вақте ай Москва ба Санкт Петербург омадана, дар парк бародаро омада буданд, агар хато накунам, акай Зафар кати акай Қурбон буд, мо видео ба навор гирифтем. Бародаро ай Волгоград омадиянд. Баъд аз тамошои видео ҳазор омад як бор дига. Ака, шояд ки шумо тамошо кардаиста бошед, номерои шуморо надоштум, аз зан зада бахшиш пурсум, чунки вақте мо ба навор гирифтем, микрофон, оказывается, ана асос кор накарда, овозомо набуд. Мо видеои хуб гирифтагӣ будем, бояд ӯро мемондем, нашуд. Хай, иншолло, ки дофи дигар. Ана, бародаро, ман дар Санкт Петербург қарор дорам. Иншолло, ай пеш видео мешавад дар бораи эконом, дар бораи комфорт плюс, дар бораи, мисол, автосервису дигар дигар чизо. Мисол, мо не только такси, дигар системаорам, иншолло, ба навор мегирем. Дар комментария ман ссылкаи телеграма мемонам, ҳатман дар омада подписаться кунену ютубам ай хотиртон набурен. Ба воситаи WhatsApp, Viber, имо, чӣ хеле ки метавонед, максимально шиносотон дар видеоро равон кунед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ. Ассалому алайкум.